оё боре ҳам фикр кардаед ки кадом даста аз ҳама бештар тӯпи тиллоиро ба даст овардааст? Парво накунед, мо имрӯз дар ин бора ҳарф хоҳем зад. Аз дастаҳоеро оғоз мекунем ки ҳамагӣ як тӯпи тиллоӣ доштанд. Он ҷо Аякс, Бекпул, Ливерпул, Марсел, Дукла Прага, Динамо Москав, Ференцварош, Мюнхенгладбах, Бенфика, ПСЖ ва албатта ки Интер Майами дастаи берун аз Аврупоӣ ки тӯпи тиллоӣ дар ҳисобаш дорад. Месси ҳам аз ПСЖ ва ҳам аз Интер Майами дар ин рӯйхат аст. Вале аз Аякс кадом футболбоз ин ҷоизаро ба даст овардааст? Зуд фикратонро дар комментария қайд кунед ва баъдан мебинем ки дуруст аст ё ин ки не. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди Тачфуд ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. дастаи Гамбурги Олмон бо ду тӯпи тиллоӣ дар рӯйхати мо ҷой дорад. Танҳо як бозингар дар ин даста тӯпи тиллоиро соҳиб шудааст ки ҳамлагари англис Кевин Киган аст. ӯ дар Гамбург 3 сол аз соли 1977 то 1979 бозӣ кардааст ки он вақт ду бор соҳиби тӯпи тиллоӣ гашта буд. Солҳои 1978 ва 1979. Бо ду тӯпи тиллоӣ Интер Милан ҳам ҳаст. Аз дастаи итолиёвӣ Логан Матео соли 1990 ва албатта ки Роналду Назарио соли 1997 ин ҷоизаро ба даст овардааст. Он вақт дастаи Интер яке аз муваффақтаринҳои Аврупо маҳсуб мешуд. Дастаи дигаре ки ду барандаи тӯпи тиллоӣ дошт, ин Динамо Киев мебошад. Аз дастаи украинӣ Олег Блухин соли 1975 ва Игор Беланов соли 1986 беҳтаринҳои Аврупо эълон шуда буданд. Манчестер Юнайтед ҳам дар рӯйхати мо ҳаст ки 4 тӯпи тиллоӣ дар таърихаш сабт кардааст. Роналду дар Юнайтед ин ҷоизаи бузургтаринро соли 2008 соҳиб шуда буд. Аммо се бозингари дигари МЮ-ро номбар карда метавонед? Инро ҳам имтиҳони кӯчак фикр карда дар комментария ҷавобатонро қайд кунед. Оиди Аякс бошад посухро мегӯям. Агар шумо Йохан Кройф навишта бошед, пас ҷавобатон дуруст аст. Бавария 5 бозингare дошт ки тӯпи тиллоиро ба даст овардааст. Герт Мюллер соли 1970, Франц Бакендер соли 1972 ва 1976 ва Карл Хайнц Руменик бошад соли 1980-81 онро ба даст овардааст. Бояд Роберт Левандовски соли 2020 нафари шашум мешуд, аммо мутаассифона ин кор амалӣ нашуд. Яке аз дастаҳои муваффақ дар футболи аврупоӣ дастаи Милан дар 8 соли гуногун ба хазинааш тӯпи тиллоиро ҷой додааст. Боварнокарданӣ. Дженни Ривера соли 1969, Гуд Гулит соли 1987, баъдан Марко Ван Бастер ки соли 1988, 89 ва 1992 ғолиб омад. Ҷорҷ Веа 1995 аввалин ғайриаврупоие шуд ки ин ҷоизаро ба даст овардааст. Он охирин барандаи тӯпи тиллоӣ аз дастаи Милан дар солҳои 90 гашта буд. 9 сол баъд онҳо боз баргаштанд. Андрей Шевченко беҳтарини Аврупо номида шуд. 3 сол баъд Кака дар оғози эраи Мессиу Роналду пешсаф шуда барандаи ин ҷом гашт. Аз Италия боз Ювентус ҳам ҳаст ки 8 барандаи тӯпи тиллоӣ дар сафаш дошт. Аз қабили Омар Сивори, Пауло Росси ва Мишел Платини ки 3 сол пай ҳам ин ҷоизаро ба даст оварда буд. Албатта дар ин рӯйхат Роберто Баго ва Зенидин Зиданро ҳатман бояд илова кард ки баъди муваффақият дар ҷоми ҷаҳон онро ба даст оварда буд. Дар асри 21 бошад дар сафи туриниҳо Павел Невел соли 2003 соҳиби тӯпи тиллоӣ шудааст. ду дастае аз ҳама бештар барандаи тӯпи тиллоӣ доштаро шумо ҳам ба фикрам медонед. Пеш аз он бошад, ҷавоби саволро бароятон мегӯям. Се барандаи дигари тӯпи тиллоӣ аз МЮ, Дэвис Лоу 1964, Сер Боби Чарлтон соли 1966 ва Ҷорҷ Бест соли 1968 мебошанд. Реал Мадрид ва Барселона дар топ ҷой доранд ки 12 тӯпи тиллоӣ дар сафи мадридиҳо ҷой гирифтааст. Албатта ки Роналду 4 тои он 12 ададро соҳиб шуда буд ва Лука Модрич соли 2018, Карим Бензема бошад соли 2022 ғолиб гашта буд. Пеш аз онҳо бошад Алфредо Ди Стефано аввалин шуда ин ҷоизаро соҳиб гашта буд. ӯ солҳои 1957 ва 59 ғолиб дониста шуда супер тӯпи тиллоиро ҳам соли 1989 ба даст овардааст. Ди Стефано ягона нафари барандаи ин ҷом аст. Раймонд Копа соли 1958, Фабио Канаваро баъди қаҳрамони ҷаҳон шудан соли 2006 тӯпи тиллоиро гирифт. Роналду Назарио бошад соли 2002 ин дастоварро дошт.
он низ баъди муваффақият дар ҷоми ҷаҳон беҳтарин номида шуд. собиқ бозингари барселона Луиш Фиго бошад. ҳамчун бозингари Реал соли 2000 соҳиби тӯпи тиллоӣ шуд. ҷӯли башин ки дастовардҳояш дар дастаи Барса ба қайд гирифта шуда буд. новобаста ба ин ҳам Барселона дар топ номашро нигоҳ медорад. Лионел Месси бошад, саҳми бузург дар он дошт. бозингарони дигари Барса ки соҳиби ин ҷоиза шуданд, ин Луис Суарес. Не, уругвай не, балки Луис Суареси пеш аз он буда. ӯ аз Испания буда, аз Барса аввалин шуда соли 1960 ин ҷомро соҳиб гашт. баъдан Йохан Кройф соли 1973 ва 74, Кристиан Стоичков 1994, Ривалдо 1999 ва Роналдиньо 2005. Барселона дар футболи занона ҳам якчанд маротиба ин ҷоизаро ба даст овардааст. дастаи дӯстдоштаи шумо чӣ қадар тӯпи тиллоӣ дар ҳаяташ дорад? дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.